баҳси ҷавонони тоҷик атрофи футбол ва дастаҳои дӯстдоштаи худ ин шабу рӯз беохир аст ва метавонад соатҳо идома кунад. лигаи қаҳрамонҳои аврупо ки ҳоло дар даври якчорниҳоияш 8 даста рақобат мекунад, ҷавононро дар аксар коргоҳу донишгоҳ ва маҳфилҳои душанбе ба чанд гурӯҳ тақсим кардааст. баҳси шадид ҳоло байни мухлисони ду абарбошгоҳи дунё Реал Мадрид ва Барселона аст. ин баҳси мо ки мо 2 сол подряд лига чемпионо гирифтагем, мо ҳамавақт прафем. Сеюм солам метонем ки гирем шавем. Хай дастаи Реал ин дастаи аз кӯдакӣ ман аст. Аз кӯдакӣ ман ин даста мисол балиштӣ мекунам, дастгирӣ мекунам. Помнишь, да, вот столько, ҳам мухлисони Реал ва ҳам Барселона мехоҳанд дар даври ниманиҳоӣ ҳамин дастаҳоро бо ҳам рӯбарӯ бубинанд. Маҳмуд Одинаев худро аз мухлисони қадимии Барселона медонад. Я думаю, в полуфинале ман фикр мекунам бозӣ дар даври ниманиҳоӣ мушкилтар мешавад, вале бо он бозиҳое ки даста дар муқобили Рома ва Челси нишон дод, гуфта метавонам ки мо ба финал мебароем. зеро сармураббии даста Вилварде хеле бозии хубро дар самти муҳофизат ба даста роҳандозӣ кард. маҳмуд яке аз аъзоҳои клуби Барселона дар Тоҷикистон аст. ҳаводорони ин даста ахиран дар душанбе муттаҳид шуда клуби худро таъсис доданд. онҳо дар арафаи бозиҳо гирди ҳам меоянд, бо ҳам ошно мешаванд ва пирӯзиву нокомиҳои дастаро мавриди баҳс қарор медиҳанд. шаҳбоз ҳам ҳаводори Барселона аст ва ахиран либосҳои дастаи дӯстдоштааш ки аз Чин фармоиш дода буд ба дасташ расид. шаҳбоз ҳоло бо ҳамин либос интизори ба финал роҳ ёфтани дастаи дӯстдоштааш аст. ӯ мехоҳад Реал ва Барселона дар даври ниҳоӣ рӯбарӯ шаванд. ин бозӣ ба гуфтаи ӯ дунёро ду тақсим мекунад. ҷазобтар мешавад, барое ки ду клуби беҳтарини ҷаҳон боядгар вомехӯранд. гуфти ҳамон вай ки дар интернетҳо мисол бисёр вай мебаранд, вақте ки бозии Эл Класико сар мешавад, мисол ҳар хел картинкоя мепартанд, мегӯянд ки мисол сегодня земля разделится на две части. ҳаводорони футбол дар Тоҷикистон қариб ҳама қобилияти хуби таҳлилу баррасии бозиву дастаҳо ва ҳатто фаъолияти мураббиҳои бошгоҳҳои ҷаҳониро доранд. дар интихоби даста ҳам бештар на натиҷаи баланду трафе, балки ба санъат ва фалсафаи бозӣ таваҷҷӯҳ доранд. Нилуфар Муродова аз дастаи Ливерпул ҳаводорӣ мекунад. ҳоло таҳлил мекунад, тахмин мезанаду пешгӯӣ менамояд. дирӯз Барселона хеле хуб бозӣ кард. Ливерпул дар футболи муосир мӯъҷиза нишон дод. ман ки мухлиси ин даста ҳастам, воқеан ҳаловат бурдам. албатта мухлисони Барселона мехоҳанд исбот кунанд ки голи Кристиано як лаҳзаи тасодуфӣ буд, аммо ин тавр нест. мухлисони тоҷики футболи ҷаҳонӣ мегӯянд футбол на танҳо як бозии маъмулӣ ва варзиш аст, балки метавонад инсонро тарбия кунад. Фаррухи аз ҳаводорони ашадии Арсенал аст, мегӯяд ин даста ба кас сабур буданро меомӯзад. Арсенал водор мекунад ки бо сабру содиқ бошед. ҳатто як шӯхӣ аст ки духтар ба дӯстдоштааш мегӯяд ту содиқӣ, писар мегӯяд ман мухлиси Арсенал ҳастам. бо вуҷуди мушкилоте ки ин даста дорад, хеле бозиҳои зебо нишон медиҳад. барои ман муҳим ҷоизаву натиҷа нест. муҳим аз бозии ин даста ман ҳаловат мебарам. бозиҳои ҷавобии даври якчорниҳои Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо рӯзи сешанбе ва чоршанбе баргузор мешавад. ҳоло мухлисони ашадии футбол дар Тоҷикистон бесаброна интизори тамошои ин рақобати бошгоҳҳои беҳтарини Аврупо ҳастанд. онҳо дар марказҳои букмекерӣ шартгузорӣ мекунанд ва дар спортбарҳо баҳсҳо дар авҷ аст.